тавре аз маълумоти оморӣ бармеояд то 16 сентябри соли равон дар як рӯз ба корхонаҳои коркарди пахта 4827 аз 4 тонна ашёи хуми пахта ворид гардида, аз аввали мавсим бошад 94897 аз 10 тоннаро ташкил медиҳад, ки ин қиёс ба соли гузашта 74284 аз 8 тонна зиёд мебошад. ҷамъияти дорои маҳсулоти маҳдуди файзи тоҷик дар ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ яке аз корхонаҳои коркарди пахтаи зодаи даврони соҳибистиқлолии мамлакат буда, аслан ба қабул ва коркарди пахтаи нави миёнанах машғул мебошад. тавре ки иттилоъ дода шуд, корхонаи мазкур имкон дорад ки дар мавсим то 5000 тонна ашёи хуми пахтаро қабул ва коркар намояд. мавриди зикр аст ки корхона бо хоҷагиҳои пахтакори ноҳияҳои абдураҳмони ҷомӣ, хуросон, ёвон ва панҷ ҳамкорӣ дорад. то ба имрӯз аз хоҷагиҳои пахтакори ноҳияҳои дар боло зикр гардида зиёда аз 1000 тонна ашёи хуми пахта қабул намудаанд. барои бо сифати баланд коркард намудани ашёи хуми пахта корхона бо таҷҳизотҳои муосири замонавӣ муҷаҳҳаз гардонида шуда имкон дорад ки аз 50 то 60 тонна ашёи хуми пахтаро коркард намуда, аз 17 то 20 тонна нахи аълосифат истеҳсол намояд. маҳсулоти истеҳсолнамудаи корхона ба талаботи бозори ҷаҳонӣ ҷавобгӯ мебошад, тавре ки дар суҳбат роҳбари ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди файзи тоҷик Дилшод Давлатов иброз дошт, корхона бо ширкати ҷумтаи Дангара Синсилу шартномаи ҳамкорӣ дошта, ширкати мазкурро бо нахи пахтаи аълосифати истеҳсоли ватанӣ ҳамасола таъмин менамояд. дар мавсим корхона имкон дорад ки то зиёда аз 50 нафар коргарони маҳаллиро ба ҷойи корӣ ва маоши хуб таъмин намояд. ҷамъияти дорои маҳсулоти маҳдуди Амиридил дар ноҳияи Абдураҳмони ҷомӣ яке аз корхонаҳои коркарди пахта маҳсуб ёфта. бинобар иттилои масъулини корхона, то ба имрӯз аз хоҷагиҳои пахтакоре ки бо онҳо шартномаи ҳамкорӣ доранд, зиёда аз 1000 тонна ашёи хуми пахта қабул намуданд. корхона имкон дорад ки дар мавсим зиёда аз 10 тонна ашёи хуми пахтаро қабул ва коркар намояд. бо мақсади сари вақт қабул ва коркар намудани пахтаи ҷомовардаи хоҷагидороне ки бо онҳо шартномаи ҳамкорӣ доранд, бо пули чиниши пахта таъмин карда мешаванд. айни ҳол ҷамъияти дорои маҳсулоти маҳдуди Амиридил дар як баъз пурра фаъолият намуда аз 40 то 50 тонна ашёи хуми пахтаро коркар намуда истодаанд. ҳадафи асосии корхонаҳои коркарди пахтаи вилоят ин пеш аз ҳама сари вақт таъмин намудани хоҷагидорон бо пули чиниши пахта, техникаи боркашонӣ дар мавсими ҷамъоварӣ ҳосил мебошад. ғуломроди ниёзӣ, беҳрӯзи Саидалӣ, Намозали Эргаш барои барномаи ахбор аз ноҳияи Абдураҳмони ҷомӣ.